Салом алайкум бардоро, ҳама каса сӯзен хубен. Бардорҷонон, видеои замон боз дар бораи сайти X-Money меравад. Дар ин сайт мо давоми қариб 15 рӯз шид кор кардем бардоро. Сайт активно кор кард ва пулои моро вивод кард. Чӣ хел мебинен, дар баҳама дар ҳамин сайт 4600 рубл депозит кардам, 6700 рубл вивод кардам. ҳоли бо 882 рубл дигар дар балансам ҳастай, метавонам вивод кунам. Бардорҷоно, тарзи попони карданаш аввал шумо дар нишон метем, баъди тарзи попони кардан шумо дар тарзи виводаш ҳам нишон метем. Барои попони кардан меҷиқен тарифҳош 140%, 60 соата 100 рубл хоб мекунӣ, 140 рубл баъди 60 соат мегирӣ. бо дорад 1000 рубл хоб мекунӣ, баъди 60 соат 1500 рубл. бо дорад 4500 хоб мекунӣ, баъди 60 соат 185%, қариб 10000 рубл мегирӣ. 10000 рубл хоб ка баъди 60 соат 45 соат 23000 рубл вивод мекунӣ. бардорҷоно, барои попанд кардан ина агар шумо минимали 1000 рубл попанд карда бошед, 1000 ра меҷиқем, виберед систему Payer. инҷа суму попандини ина 1000 далеш мекунем бардоро. ин ҳамин номрора копировать мекунем бардоро. копировать меҷиқем, дар Payer кашлог мо медурем. ҳозир ма дар Payer кашлог медурам, бо шумо да нишон метем чӣ хел мегзаронем. баъде дарини Payer кашлог мо дуромадем бародаро. ҳозир 1 дақиқа Payer да будроя. дар Payer кашлог намедурем. ина перевестира меҷиқем, Payer мегирем. ин инҷа номрои ҳамура мемонем. инҷа 1000 рубли туғри, 1000 рубл комиссияш қатӣ мешава 1005 рубл. инҷа перевестира меҷиқем, худаш автоматӣ мегзара сум дар сайт. сум ки гузашт медурем. инҷа транзаксия дора бародаро. вақте сум гузашт медурем ID немира копировать мекунем, миёрем дар сайт мемонем бародаро. яъне ID платёж мегаем, инҷа дар мемонӣ вистар мекунӣ, попони тамоҷики худаш автоматӣ попон мешава. боз бародаро, инҷа ҳозир мо вивод мекунем. тарзи виводша шумо да нишон метем, ку сайт вивод кесай одамода ё вивод накесай. чӣ хел дидеса, ин ҳамаи видеои кардаги май 91 217 39 262 43 ҳар рӯз ма вивод мекунам. ина 1085 344 888 467 229 опиши 6500 ма вивод кардагиам. ҳозир бо ирӯз бо вивод мекунем 882 рубл. биберед кашлог мегирем, на Payer мона мегирем. инҷа 882 рубл мезанем. вивестира меҷиқем бародаро. виводош яхел вақт автоматияй, яхел вақт обработ карда меғалад. баъди 5-6 минут ё минимум 1 соат сумтон миад дар баланстон мегзара. анайкон автоматик гузашт. выплата успешно подтверждена мега. проверьте баланс кошелька. успешно шид. медурем кашлоки Payer. Payer ма дар аввали дуромадан дар чӣ хел дида будем, 155 рубл доштум. ҳозир 1037 рубл шид. на Payer мо да сум омад гузашт, на автомати 882 рубл дар кашлогмон омад расид. бародарҷоно, сайт беҳад сайти хубай, кор кесай, бидуроин ҳама каса кор кунен. ин сайто то 1 моҳ мекаша кор мекунад. бидуроин ҳама каса кор кунен, шанс даст натен, сумутона зиёд кунен. касе Payer кашлог надорад, Payer дар комментария мемонам, бидуроин регистрация кунен. телеграми мо дар бидуроин подписация кунен. ҳамаи видеои нав, проектҳои нав пешакӣ дар телеграм мешава, баъд дар YouTube. боқӣ дар панои алоҳ бошем бародаро. максимально видеоро дастгирӣ кунен, каналмон да подписация кунен.